алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадем ба канали мо. аз худои мутаол умедворам ки ҳаматон тансиҳату хонаобод ҳастед ва имрӯз якум рӯзи меҳмонии мо паҳлава кардистем. хамирмон тайёрай. ҳозир мо сар мекунем безеша. Хамирша ба барвақтӣ тайёр кардем. аёдум биромадай чӣ кунам навор кунам. хай ҳамишам да ёдум зад безе куниша гуфтам биё чӣ кунем безе кунем. да безе мо 4 тухм сафедишум. баъд зардиша намедозем охе да хамир зардиёро да хамир дохтем. сафедиё рози безе мекунем. ини чормағзи майда кардаге чормағза гирифтем майда кардем. иш шакара хай дӯстони гиромӣ сар мекунем ба миксера кор фармонда. дӯстони гиромӣ аз безеамон тайёр шуд. нигоҳ кунем чӣ қавл шуда ранги нишола бояд шаванем безе намеҷум ба айҷош. шакара дохтем безера тайёр кардем. ҳозир мегзарем ба ай ғалтша намеғалтаи ана чормағзмона дохтем. дӯстони гиромӣ ана безеи мо тайёр шуд. бисёр одамо дар безешон мавиз медозанд. аз сабабе ки мо мавиза нағз намебинам мавиз надохтем. дар дарунаш чормағз дохтем ба ҷои мавиз. барое ки ман мавиза нағз намебинам. ина тайёр шуд. мегӯм ки мо вайш ба мавизи чормағз буда. ман ростига ба мавиз нағз намебинам. чормағзи тоқа гуфтам бидоз барои ка чормағзи тоқа дохта. агне рецепта мавизи чормағзи аҷоиба. ман худам ки мекунам ба чӣ мекунам чормағз мекунам ба мавиз нағз намебинам. хел кардам ки фақат ба ҳамин чормағз мекунем мавиза чӣ намекунем. барои ҳамин чормағз дохтем мавиз надохтем. ина зуволаи мо 3 зувола шидага мегзарем ба зувола тунук кунем. ина як ваймона тайёр кардем. як зуволамон дони гиромӣ мо як зуволамона пухтем гирифтем барои он ки вай зуволаи пухтагимо дар мобайн меояд. ҳозир иниша тунук кардем. безера мерезем. безера брескун безерам ду тақсим мекунем. тунук мекунем. ина слои чимона шакидем. ина беземона шакидем тайёр кардем. ҳозир зуволаи охиромон монда. ишам тунук мекунем. охирон зуволамонам тунук кардем. ҳозир дар болои вай мемонемш мепазем.
تخم شکردیم و دیگه چهارمغز رو در بالاش می‌مونیم. انا تیار شد پخلوای ما. بازی میمونیمش برای پختن. پهلوای ما تیار شد. یک بار میچشیم کنیم ازش چخیل آمده. بسم الله الرحمن الرحیم. هم قبا مزه اومدگه که خمیرش ریزونه که اگر تیار کنیم پشیمون نمیشین. خمیرش عجایبات اومده ماشاءالله بهترین. خیلی دوستان گرامی با همین ویدیو ما به آخر میرسد. به همه شما خداحافظی میکنم. تنسیت خانه آباد باشه. خیر تا ویدیو آینده. خداحافظ.